Mercedes-Benz سالش 94 4 балон дар ҳолати хуб ин комплектасияш элегант mana 4 elektropaket коробка механик CD player пробегаш мефҳамӣ пробегаш 419,000 километр. این حالت سالن ماشین این حالت سالن قفای ماشین در حالت خوب موتور 1.8 سوزشواری گاز بنزین راسخوری گاز 10 تا 90-95 تا میگرده این حالت موتور ماشین нархи мошин 35,000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 608 33 31. Mercedes-Benz солаш 94. Ҳолати 4 балони ёме. Комплектасияш классик. داخلی салони мошин دو الکتره коробка механик CD player монитор пробегаш 322,000 километр ҳолати салони мошин мани ҳолати салони қафои мошин дар ҳолати хуб این بگاش این گازاش موتور 1.8 سوزشواری گاز بنزین راسخوری گاز 10 تا 80-85 میگرده نرخش چند؟ 35 نرخی ماشین 35,000 سوم با سودا میشود. تلفن برای معلومات 92 818 54 50 متی 3 سالش 2008 4 балон در حالت خوب دو الکتروپاکت коробкаш автомат CD player пробегаше бинем пробегаш чанд пробегаш 128,000 километр این حالت سالن ماشین این حالت سالن قفای ماشین موتور 08 سوزشواری بنزین нархи мошин 38,000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 732 0060. мошин набути мо лабо солаш 2010 4 балон дар ҳолати хуб ин ҷои борксони мошинам дар ҳолати хуб دو الکتره پیچکه هاش کار میکنن این مایتافون коробкаш механик пробегаш 114,000 километр мани ҳолати салони мошин дар ҳолати хуб нархи мошин 50,000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 977 66 69. 6 моҳ гарантия. 6 моҳ гарантия буда. Зарднамоз, коробка, мотор. 6 моҳ гарантия. Автосалон. Яна беҳтарин. Ёдовар мешин, техасмоти 1 солинашам ҳаст. 2020 техасмот.
лабо солаш 2009 мошин вагонди 4 балон ҳолаташ хуб 2 электро магнитофон коробкаш механик ҳолати моторашам дар ҳолати хуб мебошад пробегаш пробег 141,000 километр мани ҳолати салонашам дар ҳолати хуб ёдовар мешим техасмоти яксолинашам ҳаст мани ҷои боркашонии мошинам дар ҳолати хуб мебошад нархи мошин 50,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 945 0008 дӯстон ҳатман ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед дар канали мо ҳар ҳафта мошинҳои нав ба навор гирифта мешавад боз як мошин навбати мо лабо солаш 2009 мошин вагонни 4 балон нав балонош зимни мебошад 2 электропакет магнитофон коробкаш механик пробегаш 165,000 километр мани ҳолати салони мошин мани ҷои боркашонии мошин дар ҳолати хуб нархи мошин 47,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 945 0008 лабо солаш 2012 мошин вагонди 4 балон дар ҳолати хуб 2 электро коробка механик радиошам пробегаш ҳозир мефаҳмем пробег 183,000 километр пробег мани ҳолати салони мошин дар ҳолати хуб мани ҷои боркашонии мошин ҳолаташ хуб нархи мошин 50,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 98 875 67 76 матиссе солаш 2007 вагонни мошин вагонни мебошад чор балон ҳолаташ миёме ин дохили мошин 2 электропакет мотор 08 сӯзишвори бензин расходаш 6 км сахта мегардад мани моторашам дар ҳолати хуб аккумуляторашам нав ҳолаташ нархи мошин 35,000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 732 0060